نفهمیدم که مقصد اصلی همینو چی است. наздикони Иззат Амон, як ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия, бо гузашти 3 рӯз аз боздошташ дар Душанбе натавонистанд бо ӯ мулоқот кунанд. онҳо мегӯянд феълан намедонанд ки вай дар куҷо нигаҳдорӣ мешавад. خیلی якбора аз душанбе пайдо шуд ва дар сомонаи вазорати корҳои дохилӣ хабар пайдо шуд ки боздошт шудааст бо ҷурми халобӣ бо ким кадом 40,000 рубл ки уна аз ҳиҷоб дастрас карданд чӣ хел қабидан ҳеҷ кас дарак надорад. аммо то ҳозира кӯшиш карда истодаем ки дар куҷо будани ами падарамро пайдо кунем, буданашро аниқ кунем ки не дар куҷо аст. ягон мақомот ина мақсад ба мо аниқу дақиқ намегӯянд ки дар куҷо қарор дорад. мо кӯшиш. писари ӯ таъкид намуд ки парвандаи падараш асос надорад ва ҳоло талош доранд адвокат гирифта аз ҳуқуқҳои ӯ дифоъ кунанд. адвокатҳои русӣ ба судҳои байналмилалӣ муроҷиат кардастем ва дар тоҷикистон ҳам айни ҳол адвокат гирифтанӣ ҳастем. иншоалло ки мерем бо адвокат дигар адвокат ки қабул кард аз қафои кор. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон рӯзи 27 март хабар дод ки бо сабаби риоя накардани қоидаҳои будубош ва бо роҳҳои ғайриқонунӣ соҳиб шудан ба шаҳрвандии Русия бо қарори додгоҳи ноҳияи Твер Иззат Амон аз ин кишвар ронда шуд. ба иттилои вазорат ӯ ба қалобӣ гумонбар мешавад ва дар боздошт қарор дорад. дар вазорати умурии дохилии тоҷикистон касе ҳозир нашуд дар бораи қазияи Иззат Амон суҳбат кунад. тамосҳои ба такрори мо бо мақомоти додистонии кишвар низ бенатиҷа боқӣ монд. феълан маълум нест ки Иззат Амон дар куҷо нигаҳдорӣ мешавад. Иззат Амон яке аз ҳомиёни ҳуқуқи шинохтаи тоҷик ва раиси маркази тоҷикон дар Москав пайваста сиёсатҳои ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард. ҷонибдоронаш рӯзи 25 март аз нопадид шудани ӯ хабар доданд. дар як навори аз қабл сабтшуда Иззат Амон иддао кардааст ки таҳти таъқиб қарор дошт ва дар сурати боздошт ӯро бо фармоиши мақомоти Тоҷикистон ба Душанбе мефиристанд. вазорати умури дохилӣ рӯзи 26 март бо нашри як баёния Иззат Амонро ба қалобӣ муттаҳам кард.